ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Тобови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян гуфт ки то охири сол ду муҳорибаи унвонӣ мегузаронад. ман соли 2026-ро хеле фаъол ба анҷом расонидан мехоҳам. 12 қуввозмоӣ дар ташкилоти раф ва шояд ки ду муҳориба дар ташкилоти UFC. ҳафтаи меомадагӣ ман ба Лас Вегас сафар мекунам. ман саҳна ва рақиби таъиншуда дорам. фақат гузоштани имзо дар шартнома мондааст тамом. ин муҳорибаи хуб ва шавқовар мешавад ва дар беҳтарин макон барои ман баргузор мегардад. имсол дар UFC ду муҳориба мешавад, ду камарбанд, гуфтааст Царукян. ва дӯстон, аз рӯи овозаҳо рақиби навбатии Арман Царукян Чарлз Оливейра шуда метавонад ва муҳорибаи онҳо барои камарбанди BMF мешавад. ана ғолиби ин муҳориба бошад бо чемпион Ҷастин Гейҷи ҷангида метавонад. ва шояд Арман ҳамин чизро дар назар дошт вақте гуфт ки ду муҳориба барои камарбанд. ба фикри шумо дӯстон, Арман Царукян то охири ҳамин сол чемпиони вазни сабуки UFC шуда метавонад ё не? ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва доставка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Пэди Пимблейд гуфт ки ғалабаи Ҷастин Гейҷи дар ҷанг зидди Илия Топурия ба ӯ илҳоми хеле сахт бахшид. тақрибан як моҳ пеш ман ба дастам гуфтам ки агар ман дар муҳориба зидди Бенуа Сен-Дени пирӯз шуда натонам, пас ҷангидан дигар ягон маъно надорад. хубтараш ман карьераи худро ба анҷом мерасонам. агар ки ман Бенуа Сен-Дениро шикаст дода натонам, агар ман ӯро шикаст дода натонам, пас ман ягон вақт чемпион шуда наметонам. аммо ба ҷангҳо барои чемпион шудан омадаам. баъдан Ҷастин Гейҷи Илия Топурияро шикаст дод ва ин ғалабаи ӯ яке аз калонтарин, яке аз сахттарин мотиватсия барои ман шуд. ин ғалаба дар ман оташ афзуд, гуфтааст Пимблейд. ва дӯстон, бисёриҳо мегуфтанд ки Пэди Пимблейд ҷангвари сахт нест, ҷангвари рейтингӣ нест. ӯ ягон маротиба бо ҷангварони топ ҷангидагӣ нест ва ҳатто Ҷастин Гейҷиро шикаст дода натавонист, ки Гейҷи аллакай пир шудааст. лекин баъдан Ҷастин Гейҷи ҷангвари хатарнок ва бебохт Илия Топурияро шикаст дода чемпион шуд. ана худи Пимблейд бошад ҷангвари топи вазни худ, ҷангвари хатарнок Бенуа Сен-Дениро бе ягон мушкилӣ дар якум раунд шикаст дода ба ҳама исбот кард ки ӯ дар ҳақиқат ҷангвари топ аст. ба фикри шахсии шумо дӯстон, Пэди Пимблейд баъди чунин ғалаба исбот карда тавонист ки ӯ ҷангвари хатарнок ва топи вазни сабук аст. варзигари тоҷик ҷангвари бебохти вазни сабуки UFC Нурулло Алиев аллакай чанд муддат мешавад ки дар Абу-Даби қарор дорад ва барои муҳорибаи навбатии худ омодагиҳои худро ба анҷом расонид ва барои муҳориба омода аст. шаби гузашта мураббии Нурулло Алиев Восеъ Юсупов ана ҳамин аксро нашр карда чунин суханҳо навишт: уқоби мо омода аст. ҳар як тамрин ин боз як қадами дигар барои ғалаба аст. ҳадаф як аст: баъди муҳориба парчами Тоҷикистонро боло бардоштан, навиштааст мураббӣ. ва дӯстон, бояд қайд кард ки Нурулло Алиев тамринҳои асосии худро ба анҷом расонид ва акнун марҳилаи аз ҳама душвор вазнкамкунӣ оғоз шуд, ки мо ба Нурулло вазнкамкунӣ осон орзумандем. ана худи муҳориба бошад аллакай ҳафтаи меомадагӣ, аниқтараш шоми 25 июл баргузор мегардад ва муҳорибаи Нурулло Алиев зидди Майк Дэвис дар карди пешакӣ мегузарад. боз ҳам маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм-канали моро дар описания ва дар якум комментари закрепидшуда дарёфт карда метавонед. то наворҳои баъдӣ дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.